ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. рӯзҳои истироҳатӣ гузашта турнири UFC Fight Night баргузор гардид, ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари UFC дар вазни миёна Даррен Тил ва Дерек Брансон вохӯрданд ва муҳориба дар сеюм раунд ба анҷом расид. дар аввали сеюм раунд Даррен Тил бо зарбаҳои сахти худ қариб буд ки Брансонро ба нокаут рой кунад, аммо Брансон худро ба даст гирифт ва Тилро ба замин афтонда нафасгир кард. ҳамин гуна Дерек Брансон панҷум ғалабаи пайдарҳами худро ба даст овард. охирон маротиба Брансон дар муҳориба зидди Исраил Адесанья мағлуб шуда буд ва барои ҳамин баъди ғалаба Дерек Брансон ба чемпион Исраил Адесанья муроҷиат карда гуфт: «Эй Исраил, номи маро ба забон биёр. ту ҳам номи Даррен Тил ва ҳам номи Ҷаред Кананинро гирифтӣ, аммо ман баъди мағлубият тамоми ин 4 сол аз тамоми қувват тамрин кардам ва ҳозир ман тайёрам», гуфтааст Брансон. ва дӯстон, баъди якчанд дақиқа чемпион Исраил Адесанья дар Твиттер ба ӯ ҷавоб дод: «Ором бош кӯдак, ту ҳоло ҳам ҳеҷ кас нестӣ бачам? дар ёд дорем ки дафъаи гузашта чӣ гап шуда буд вақте ки ӯ маро кӯдак номида буд», навиштааст Адесанья. хотиррасон мекунем ки Исраил Адесанья ва Дерек Брансон соли 2018 дар қафас вохӯрда буданд ва Адесанья дар якум раунд Брансонро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода буд. дӯстон, аллакай шаби 7 сентябр турнири Dana White Contender Series баргузор мегардад, ки дар он варзигари тоҷик Муин Ғафуров зидди варзигар аз Канада Чад Анхелигер меҷангад. чанд рӯз пеш дар интернет наворе пайдо шуд, ки дар он як шахс ба Ҳабиб Нурмагомедов ҳамла мекунад ва дар интернет бисёри наворҳо пайдо шуданд, гӯё ки мухлиси Ҳабиб ба Ҳабиб Нурмагомедов ҳамла кардааст. шаби гузашта журналистҳо аз худи Ҳабиб Нурмагомедов оиди ин ҳодисаи рухдода пурсон шуданд ва биёед мебинем ки Нурмагомедов чӣ ҷавоб додааст. ӯ сурат гирифтан мехост, лекин афтид. мо бо ӯ сурат гирифтем, ӯро назди ман намонданд ва барои ҳамин вақте ки ӯ дид ки ман баромада рафта истодам, хост ки омада сурат гира. ба ман гуфтанд ки ӯ афтид. ман худам надидам, чунки ӯ дар пушти ман буд, гуфтааст Нурмагомедов. ҳамчунин Ҳабиб Нурмагомедов оиди муҳорибаи рафиқаш Ислам Махачев ва Рафаэл Досанос фикроша баён кард. биён суханҳои Нурмагомедовро гӯш мекунем. Досанос таҷрибаи калон дорад. ӯ чанд маротиба муҳорибаҳои панҷраунда гузарондагиай, бо бисёр ҷангварони сахт ҷангидааст. ӯ бо ман муҳориба гузарондагиай, бо Камару Усман, бо Колби Ковингтон, Пол Фелдер, Эди Альварес ва боз бисёр ҷанговарони дигар. таҷрибаи ӯ хеле калон аст. дар чунин муҳорибаҳои калон таҷриба роли аз ҳама асосро мебозад. ман ин муҳорибаро чӣ гуна мебинам? ман мехоҳам ки Ислам дар якум раунд ӯро ба замин афтона ва дар замин ба ӯ каме фишор кунад. фикр мекунам ки баъд ӯ тайёр мешавад. беҳтарин мешавад агар ки Ислам ӯро дар замин фавран шикаст диҳад, чунки ман дар ёд надорам ки Досаносро касе фавран шикаст дода бошад. бартарии калон буд, аммо финиш набуд. Колби Ковингтон, Камару Усман, худи ма дар муҳориба бар зидди Досанос бартарӣ доштем, аммо ӯро фавран шикаст дода натавонистем. ман фикр мекунам ки агар ки Ислам аввалин ҷанговаре шавад ки Досаносро дар замин фавран шикаст додааст, пас ин эълони хеле калон мешавад, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Рафаэл Досанос аллакай шаби 3 октябр дар турнири UFC 267 баргузор мегардад. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидотатонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.